Шаб бахайр, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам, шукронаи худо, созем, хубем. Чӣ хеле ки дар иҷа дидестед, шавҳарма авқотпазида андохтум. Повармон авқот кардестай. Повар ай Россия заказ кардаган. Ай Россия овардагим. Оригинальный. Гӯшберонда биёед. Хеле якум мариновать кардша ва бирён кардакша. Инам хеле ба мо иштиҳои таом, касе хӯрдаистай, ба шумоам иштиҳои таом. Ҳол тайёр шуд, боз снимать намекунед? Хел боз снимать мекунем. Как в ресторане будем, да. Чӣ хеле ки гуфтум, мариновать карда буд, ина овоша отдельно бирён мекунам, бо иша отдельно. Гӯш отдельно, пиёз. Шеф повар худаш гап зана, ку мо қа намефаҳмам хеле корора. Мариновать мекунӣ, короче. Мариновать мекунӣ. Гӯштош ҷудо мекунӣ. Мад нишон кардам, нишон. Вай нишон досам. Мариновать мекунӣ, гӯштош отдельно берон мекунӣ, сурхак мекунӣ, мегирӣ. Баъд инаи боқимонда дурнизи чи аяку? Пиёзай, помидорай, перец, чёрный молотый, баъд зира. Хай мариновать мекарди чи охи. По вкусу. Бавай чи? Соевый. Чӣ ном дорад? Соевый. Соевый соус. Отдельно, отдельно жарить мекунишона. Баъд дар тарелка мебардорӣ. Отдельно, отдельно. Хай, ҳамун як тарелка да қашай, ай гӯшт мепартӣ, хай. Ба вкус намеша. Ба ина болошта ина мечошӣ, чӣ ном дорад? Пиёз қати укроп уксус кардагӣ. Ира накем помощникаш мекуна. Ако ҳамаш практически помощникаш тайёр карда метавонӣ. Ако чӣ хеле шеф повара, ма пӯст мекунам, реза мекунам, ҳамаро тайёр мекунам, баъд меояд дар пеши сковородка бирён мекунад. Ҳам сам главное, ҳам я. По вкусу надо всё чувствовать, да? Дӯстони азиз, инам хеле хай шеф повар тақсим касай омада. Байни салата шикойдум. Чӣ хеле гуфта будум, ба маззай. Ак шавҳарам омада, ка рӯзе як чимешко метимша. Кармин мекунемша. Имара кармин мекунам ира. Инам хел. Хай ана аку нав оли не, оли иштиҳои таом не, оли. Оз пиёзи уксус дорам, дар болош мерезем. Баъд ба мо иштиҳои таом. Меҳмонӣ биёед. Шеф поварам хеле тайёр кардам, этия касе биёед. Оз як ховолом да, ихай. Ҳоли афшоршам як ду рӯз бигардам, ба овқоткуниро мебинӣ дига. Ана фаҳмидед, ку ма барои чӣ зиқ будум? Эй, шӯхӣ касам, ма чи зекеам ки? Не, яко ёрдам кардан зеке намешавад. Аку чӣ хеле дар як ҳафта ма тайёр кардан мегирам, баъд авқоти чи чӣ хеле охи? Баъд ресторанӣ мефора. Вақте ресторанӣ форид, баъд шавҳарон тайёр мекунад. Ягон чи бамаззак тайёр мекунам хеле. Эй, Фариза? Вай пиёз намехӯра? Мехӯра? Мехӯра пиёз? Маҳваш намехӯра қайтам. Ма калон мешавам, мегӯ мехӯра. Инами хел, дӯстони азиз, хай то охири влог бо мо бошед. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфта будам, дина ки дар гӯдакҳо чӣ гирифтагия нишон метам. Ина хеле гӯшпорча гирифтай дар маҳваш. Иша дур. Инам хеле гӯшпорча гирифтай. Биё, Фариза. Барои Фариза боша. Ина инамуд гирифтай. Гӯшпорча ё тиллоан. Барои духтаракҳош гирифтай. Баъд барои Соня боша, вай исол ки рӯза гирифтагӣ буд, ваъда дода буд, ча ки чӣ мегирам, бестак Фариза, чӣ мегирам, ша сепишка мегирам гуфта буд. Барои ҳамо ина хеле сепишка гирифтаиша кати кулонуш. Куҷо шуд кулонош? Кулонуш гуфта кофта гаштам, ина кулончикаш, баъд гӯшпору, баъд чалашкати комплект гирифтаи да Сония. Ака ёра подарка ҳамчу ва сепишкара боша барои Рамазон рӯза гирифта буд, барои ҳамо подарка. Инами буд подаркаошон. Чун ҳар вақт омада ҳечи. Хай, шукрона мекунам ами қашта ки дар ами духтаракош гирифтаем, хеле хушрӯ када. Немихел хай. Туҳфаҳои кӯдако. Ӯ дутара хай дохтум, оли Сония хай надохте. Дӯстони азиз, ва дар инҷо мехоҳам ки барои ҳамин видеое ки мо мондем, ози шавҳарам хӯрок тайёр кардагия, илтимос ягон гапҳои ганда назанед, шавҳарма ҳечи нагед. Эвай занкалонай, эвай хелияй, хеле гапҳо гап назанед, илтимос. Кадоме таки маъқул нестай, хоҳиш мекунам, тамошо накунед, остак бубурӯед, гапҳои гандатона назанед. И ягон ҷои айбшам нестай, ягон ҷои изошам нестай, барои фарзандош тайёр кардан, барои занаш тайёр кардан, якҷоя хурсандӣ тайёр кардан, ягон айбам нестай, ягон гуноҳам нестай. Баръакс, хеле савоби калонай. Барои ҳамо илтимос мекунам ки ягон гапҳои ганда назанед. Ва дар ҳами охир аз ҳама миннатдорум ки моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. Аз ҳамаатон миннатдорум, дӯстони азиз, барои суханҳои динангие ки гуфтед. Муборак шавад, сиҳату саломат омадай. Ҳамаш ба ман як чӣ нерӯи нав метиҳад. Барои ҳамо аз ҳамаатон миннатдорум, дӯстони азиз. Боварӣ дорум ки ин видеора то охира тамошо мекунед, бо рекламаҳош ва поделиться мекунед хушрӯ. Ина мехел, дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо боша видеомонро ба поён мерасонем. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Видеои навбатиро интизор шавед. Видео аз корвон мешавад, меҳмони рафтанмон мешавад. Ҳатман ки интизор шавед. Як ду кас саволҳо додан, дар саволотон бошад дар видеоҳои оянда албатта ки ҷавоб метиҳем бо ҳамроҳи шавҳарам якҷоя, бе ягон чӣ, ҳардумон якҷоя шишта ба ҳама саволотон ҷавоб метиҳем, дӯстони азиз. Як бори дигар аз ҳамаат миннатдорум. Миннатдорум ки то охири влог бо мо будед ва Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад, дӯстони азиз. Хайр.